ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. боз шумо имкон доред вобаста ба ҳодисаҳои ҷиноятӣ ва қонуншиканиҳои дар қаламрави вилояти Суғд содир шуда, ҳамчунин фаъолияти милитсияи минтақа дар самти таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва мубориза бар зидди ҷинояткорӣ тавассути нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад маълумот гиред. бо мо бошед ва имрӯз дар барнома тамошо кунед. се наврас молу ашёи 7 сабукравро тасарруф карданд. اینجا ورک شدم بعد هیچی نبرمد ماگنیتوفونش گرفتم بعد درون بودم رفتم. молҷаллоб чорводоронро фиреб дод. 4 ҳолати қаллобӣ ба миқдори махсусан калон. вақташ буд сума додан натонстам ҳамихара корам бунисбаб рафтем хола қарз шудам анда. аз найранги фолбинҳо эҳтиёт шавед. якташа ҳамин таркири қурони дилаш ба гарми меандозадтан боиси сӯзам. 6 ронандаи маст ва 10 ронандаи беҳуҷҷат натиҷаи реди бозрасии давлатии автомобилӣ. ба шарҳи ин ва дигар гузоришҳои барнома таваҷҷӯҳ намоед. хело дарнок аст вақте ноболиғон роҳи нодурусти зиндагиро интихоб намуда бо амалу рафтори ношоиста худ ва падару модарро бадном мекунанд. ҳафтаи гузашта милитсияи шаҳри Хуҷанд 3 навраси 17-сола истиқоматкунандагони шаҳри Старавшан ва ноҳияҳои Деваштичу Спитаменро бо ҷурми дуздӣ боздошт намуд. наврасони чапдаст дар 7 ҳолати дуздӣ гумонбаранд. дар шаҳри Хуҷанд мақомоти милитсия 3 ноболиғро барои дуздиҳои бисёр лаҳзаина боздошт намуд. ин иттифоқи сегона зода ва истиқоматкунандагони шаҳри Старавшан ва ноҳияҳои Деваштичу Спитамен собиқ муҳассилини литсеи касби хизматии шаҳри Хуҷанд мебошанд, ки ҳангоми таҳсил давоми моҳҳои апрел, май ва июн дар 7 ҳолат ба дуздӣ аз нақлиёт даст зада аз худ зарари молу мулкӣ боқӣ гузоштанд. дуздиҳо дар ҳудуди кӯчаи Исмоили Сомонӣ, маҳаллаҳои 20, 31 ва 32 шаҳри Хуҷанд содир гардиданд. سانگتی زدم بعد سانگ درآمد و هوای تریزش درآمد رفت بعد در این ماشین شدم اینجا ورک شدم بعد هیچی نبرمد ماگنیتوفونش گرفتم بعد درون بودم رفتم. гумонбаршудаҳо соли таваллуди 2004 буда ҳамсабақ мебошанд ва ҳаракатҳои тасарруфкорӣ аз ҷониби онҳо бо маслиҳати пешакӣ сурат гирифтааст. усули дуздиҳо шикастани оинаи нақлиёт ва аз дохили он дарёфту тасарруфи пули нақд ва дигар ашёҳои арзишманд аст, ки ҳамагӣ дар дили шаб анҷом дода шудаанд. мошинҳои ҳадаф қарор мегирифт, ки дар саҳни бино гузошта шуда буданд. تا اومدیم راسیدیم با اینجا میرسید بود اونجا زده شکست دونه در اومد ما ایستار بودیم و دادونه با من تلویزیون شکست بلنش کرد. дар баробари осеби техникӣ расонидан ба воситаи нақлиёт, яъне шикастани оина, тасарруфи пули нақд, ҳуҷҷат, телефон, магнитофони автомобил, флешкорт амали наврасони чапдаст аст, ки оқибат ба даст афтоданд. масалан, аз дохили автомошини тамғаи Мерседес Бенси сокини маҳаллаи 20 7100 сомонӣ тасарруф шудааст. ба ҳамин монанд дар маҳаллаи 32 аз дохили сабукрав 800 сомониро ба яғмо бурданд. ташрифи наврасон ба шаҳри Хуҷанд аз дигар минтақаҳо ва аз ҷониби онҳо даст задан ба кирдорҳои ба ҷомеа хавфнок аз ҳолатҳои нигаронкунандаест, ки милитсия омили асосиро ба бетаваҷҷӯҳии волидайн рабт медиҳад. дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд дар давраи сипаригашти 7 моҳи соли 2021 аз тарафи 12 нафар ноболиғон 28 ҳолати ҷиноят ба қайд гирифта шудааст. аз ин 28 ҳолати ҷиноятӣ ба қайд гирифта шуда 11 ҷиноят аз тарафи 7 нафар ноболиғони сокинони шаҳри Хуҷанд ба қайд гирифта шудааст. боқӣ монда 17 ҷиноят аз тарафи 5 нафар аз тарафи ноболиғони дигар шаҳру ноҳияҳо, ки бевосита ба маркази маъмурии вилоятӣ ба шаҳри Хуҷанд ташриф оварданд ба қайд гирифта шудааст. дарк накардани оқибати рафтор ба доғдор гаштани шахсияти ноболиғон мусоидат кард. аз рӯи ҳодиса барои содир намудани 7 далели дуздӣ бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. милитсияи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар асоси муроҷиати шаҳрвандон нисбати Ҳикматулло Саидов сокини ҳамин ноҳия барои мардумфиребӣ дар ҳаҷми махсусан калон тибқи талаботи қисми 4 моддаи 247 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуд. гумонбаршуда, ки ба хариду фурӯши чорво машғул аст, дар ҳудуди молбозор ба боварӣ сокинони ноҳияҳои Бобоҷон Ғафуров ва Масчоғ даромада чорво насия ба даст оварда аз додани маблағи он сарпечӣ кардааст.
дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи бобоҷон ғафуров бо ҷурми қаллобӣ нисбати шаҳрванд Саидов Ҳикматулло Убайдуллоевич соли таваллудаш 1979 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Овчи Қалачаи ноҳия бо моддаи 247 қисми 4 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст. Чунин таъинот ба он хотир аст ки гумонбаршуда давоми соли ҷорӣ ба боварии сокинони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва Мастчоҳ даромада аз онҳо чорворо тарики насия ба даст оварда баъди фурӯхтани чорво ваъдаи додаашро иҷро накарда пулро ба манфиати шахсӣ истифода бурдааст. бозори чорво ман насия харида будам, вақташ буд сума дода натонстам, ҳамихара корам бинисбат рафта михла қарз шудам. дар асоси чораризаи шаҳрвандон 3 нафар сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва 1 нафар сокини ноҳияи Мастчоҳ ки дар хусуси ҷои доштани доду гирифти пулӣ байни онҳо ва гумонбаршуда Саидов маълумот медиҳанд, милитсия қаллобиро ба миқдори махсусан калон бандубаст намуд. хариду фурӯши чорво шуғли гумонбаршуда буда шаҳрвандони аз ҳаракатҳои ӯ зарар дида низ аз рӯи ҳамин пеша ӯро мешиносанд. дар умум 36 моли калони шохдор ва 13 моли майдаи шохдори шаҳрвандон бо роҳи қаллобӣ тасарруф шудааст ки зарари расондашуда 200,500 сомонӣ мебошад. дар умум чанд сар чорвои шуморо гирифт? 16 та. чӣ миқдор маблағ гирифт? ин аминаша охириша те мегӯяд 5 тиша, баъда ҳамаша пулаша тӯда кадам метиям мегӯяд. вай бовар мекунем, чӣ хел мекунад, бовар мекунем. айни ҳолу нафара шумо чӣ миқдор маблағи пули қарздорааст? 50,000 сомон. гумонбаршуда Ҳикматулло Саидов бо истифода аз шеваи классикии мардумфребӣ ба мақсад расидааст, яъне 1-2 маротиба бо ҷабрдидаҳо созиши тиҷоратӣ баста дар муҳлати муқаррар шуда иҷро мекунад ки минбаъд онҳо ба ӯ бовар мекунанд. имрӯзҳо ҷинояти қаллобӣ дар таҷрибаи тафтишотӣ намоёнтарин ва мунтазам қайдшаванда эътироф шудааст ки аз сӯистифодаи боварӣ манша мегирад. нафарони оиди ҳаракатҳои ғайриқонунии гумонбаршуда Ҳикматулло Саидов маълумот дошта ё зарар дида метавонанд ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ё милитсияи маҳаллии зист хабар диҳанд. новаста аз оне ки мақомоти милитсия вобаста ба амалҳои авомфиребонаи афроди бо ном фолбину ҷодугар маълумот медиҳад, то ҳанӯз баъзе аз шаҳрвандон аз хизматрасониҳои фолбинҳо истифода мебаранд ва бозори мардумфиребии онҳо гарм аст. дар шаҳри Исфара ҳамин гуна фаъолияти ғайриқонуниро ошкор намуданд. фолбинӣ ва машғул шудан ба сеҳру ҷодугарӣ пешаи авомфиребонаест ки баъзе афрод аз ҳамин усул истифода бурда аз ҳисоби дигарон даромади моддӣ ба даст меоранд. бо баргузории чорабиниҳои оперативӣ кормандони шӯъбаи якуми вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара шаҳрванд Мавлудахон Акрамоваи 67-соларо бо ҷурми машғул шудан ба сеҳру ҷодугарӣ ва фолбинӣ боздошт намуданд. ном бурда аз корҳои манфиатноки ҷамъияти даст кашида гӯё бо роҳи фолбинию дуохонӣ ва сеҳру ҷоду ба дардмандон даво мебахшида бошад ё ин ки барои барқарор кардани бахти оилавӣ ба боварии шаҳрвандон даромада бар ивази ин гуна хизматрасониҳои бенатиҷа аз шаҳрвандон маблағҳои пулиро гирифта ба эҳтиёҷоти худ сарф мекардааст. ман якта ҳамсарам рафта гирифтааст, гуфтан занака дамашам назду мурособу меандозад бачтаро келдикам. баъд рафта чӣ кор кардед? рафтам обкада додан, коғозҳои када додан ки коғозҳо чӣ кор мекунед? якташа ҳамун таркиро хӯронид дилаш ба гармӣ меандозадтан ва эсе сӯзонид. ҳуқуқ вайронкунанда хизматрасониҳои худро дар манзили истихоматиаш воқеъ дар маҳаллаи 12 шаҳри Исфара анҷом медод. кормандони милитсия ӯро дар вақти чунин амалҳои тақаллубкорона, яъне қабул намудани шаҳрвандон ва машғул шудан ба сеҳру ҷоду ва фолбинӣ дастгир намуда нисбаташ бо моддаи 482 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ парвандаи ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ тартиб доданд. идомаи барнома. нозирони минтахавии милитсия дар шаҳри Исфара бе иҷозат ба тадриси динӣ машғул шудани 2 сокини маҳаллиро ошкор намуданд. ҳуқуқ вайронкунандагон дар хонаи худ ба ноболиғон аз адабиётҳои динӣ сабақ медоданд. иҷозатнома надоштан ва худсарона машғул шудан ба фаъолияти мударрисӣ боис шуд ки нисбати онҳо парвандаи ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ тартиб диҳанд. таълими динӣ додан дар ҳолатҳои пешбинӣ намудаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи озодии виҷдон ва иттиҳодияҳои динӣ баъди гирифтани иҷозатномаи давлатӣ мумкин аст.
нозирони минтақавии шӯъбаи яки вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара ду ҳолати риоя нагардидани талаботи қонуни мазкурро дар ҳудуди маъмурӣ ошкор сохтанд. Шаҳрванд Қоима Ҳамроева соли таваллудаш 1980 истиқоматкунандаи кӯчаи Навоии шаҳри Исфара дар хонаи истиқоматиаш ба 4 нафар ноболиғи аз 7 сола то 12 сола ба додани таълимоти динӣ машғул шудааст. куҷон таълим додин? Анемиҷанде меомадам 4-5 духтарчаҳо ҳамсояҳо ва аввало ёд додам. ба ҳамин монанд фаъолияти ғайрирасмӣ, яъне бе иҷозати мақомоти дахлдор таълимоти динӣ додан ба 2 нафар навраси 14 сола ҳуқуқ вайронкуниест, ки шаҳрванд Валиева Зайнабхон соли таваллудаш 1953 сокини ҷамоати деҳоти Хонобод содир намудааст. ин ҳуқуқ вайронкунанда низ дар шароити хона ба шогирдони худ аз китобҳои динӣ сабақ меомӯзонид, ки нозирони минтақавии милитсия ба қайд гирифтанд. ба маълумоти шаҳрвандон мерасонем, ки дар шароити имрӯза дар кишвар донишгоҳу литсеҳои улуми ҷамъиятиву мазҳабӣ фаъолияти хуб доранд ва ҳоҷат ба фарогирӣ ба таълимотҳои ғайрирасмӣ нест. аз рӯи ҳарду далел барои беиҷозат машғул шудан ба тадриси динӣ дар асоси моддаи 474 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ, парвандаи ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ тартиб ва ҷиҳати чораҷӯӣ ба шӯъба оид ба кор бо динӣ назди мақомоти иҷроияи шаҳри Исфара ирсол карда шудааст. дар ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳаракати ноҷою бемавриди ду ронанда ба садамаи ҳалокатовар анҷомид. бар асари ин ду садама дар айни камолот риштаи умри ду нафар канд, навраси 15 сола ва ҷавондухтари 25 сола ҳамзамон давоми 10 рӯзи сипаригаштаи моҳи август нозирони бозрасии давлатии автомобилии вилояти Суғд 6 нафар ронандаро дар ҳолати мастӣ ва 10 шаҳрванди ҳуҷҷати ронандагӣ надоштаро ҳангоми идораи автомашина боздошт намуданд. риоя накардани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ҳар лаҳза метавонад ҳолати воқеии садамаи роҳу нақлиётиро ба вуҷуд орад, ки оқибати он ҷароҳатбардорӣ ё марг буда метавонад. Масалан, санаи 8 август тахминан соати 4:30 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Деоллабо Шокир Баракаев соли таваллудаш 2000 истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд ҳангоми ҳаракат дар километри 326 шоҳрои Душанбе Хуҷанд-Чаноқ ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз уҳда идора намудани воситаи нақлиёт набаромада ба воситаи нақлиёти тамғаи Камаз таҳти идораи Хоҷазода Комилҷон Мирзоназар истиқоматкунандаи ноҳияи Масчоҳ, ки дар канори чапи роҳ меистод, бархӯрдааст. дар натиҷа мусофири воситаи нақлиёти тамғаи Деоллабо ҷавонзани 25 сола Соҳибова Гулнора Самадовна истиқоматкунандаи маҳаллаи 19 шаҳри Хуҷанд аз ҷароҳатҳои вазнини бардоштааш дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. санаи 9 август бошад тахминан соати 15 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Vectra рақами қайди давлатиаш TG 9764 SS02 Халифаев Давлатҷон Ҳусейнбоевич соли таваллудаш 1981 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Исмоили ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳангоми ҳаракат дар роҳи нақлиётгарди ҳудуди ҷамоати деҳоти Исмоили ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба скутери тамғаи Дайлим таҳти идораи навраси 16 сола Боймирзоев Учқун Ихтиёрович истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти мазкур, ки дар як самт бо воситаи нақлиёт ҳаракат мекард, бархӯрдааст. дар натиҷа ронандаи скутер ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта, мусофири он Исматулло Фозилови 15 сола аз ҷароҳати ҷисмонӣ бардоштааш дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. طبق تحلیل‌های بازرسی دولتی اتومبیلی دوام 7 ماه و 10 روز سپریگشته سال روان در راه‌های نقلیاتگردی حدود ناحیه باباجان غفورов 22 حادثه‌های راه نقلیاتی به قید گرفته شده است که بر اثر آن 16 نفر به هلاکت رسیده، 16 تن دیگر جراحت‌های گوناگون جسمانی برداشتند. با مقصد کاهش دادن قاعده ویرانکنی‌های دغل حرکت در راه و با اعتدال آوردن وضع تشویش آوری حادثه‌های راه نقلیاتی، کارمندان بازرسی دولتی اتومبیلی در شهر و ناحیه‌های ولایت سوغد چاره‌بینی‌ها گذرانیده برای بلند برداشتن معرفت اشتراکچیان حرکت در راه تلاش دارند. همان با مشاهده می‌رسد که برخی از رانندگان طلبات قاعده‌های حرکت در راه را صرف نظر نموده واسطه نقلیاتی خود را در حالت مستی یا به حجتی رانندگی
идора мекунанд. Масалан, ронанда Азимов Мухбир Али Акбар Алиевич, сокини деҳаи Чорбоғи шаҳри Таравшан, воситаи нақлиёти тамғои Мерседес Бенз, рақами давлатиаш 6666 ММ02 ки ба Шарванд Урунов Пулоҷон Юлдошевич тааллуқ дошт, дар ҳолати мастӣ идора намуда аз тарафи кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ боздошт гардидааст. Ҳамчунин ронандаи воситаи нақлиёти тамғои Toyota Corolla, рақами давлатиаш 4174 НМ02 Музуллоев Наврӯз Қаюмович, сокини деҳаи Боғи Калони шаҳри Таравшан, ронандаи воситаи нақлиёти тамғои ГАЗ 53 Собиров Мақсуд Ибодуллоевич, сокини деҳаи Вогати шаҳри Таравшан, ронандаи воситаи нақлиёти тамғои Opel Astra Нурматов Фарҳод Юлдошевич, сокини ҷамоати деҳоти Ҳамроҳбоеви шаҳри Конибодом, ронандаи воситаи нақлиёти тамғои Део Дамас Деҳқонов Аҳмадҷон Валиевич, сокини ҷамоати Шарипови шаҳри Конибодом, ронандаи воситаи нақлиёти тамғои Део Лабо Ҳасанов Ильёс Исломҷонович, сокини ҷамоати Исфисори Нуҳияи Бобоҷон Ғафуров, ҳангоми идораи воситаи нақлиёт дар ҳолати мастӣ муайян гардида, нисбати номбурдагон аз тарафи кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ бо дастрасии моддаи 332 Кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ протоколи маъмурӣ тартиб дода шуда барои чораҷӯӣ ба мақомоти судӣ ирсол карда шудааст. Дар ҷараёни реду чорабиниҳо давоми 10 рӯзи моҳи август 23 ҳолати идора намудани воситаи нақлиёт беҳуҷҷати ронандагӣ ошкор ва ҳуҷҷатгузорӣ карда шуданд. Масалан, Шаҳрванд Қулиев Шералӣ Насриллоевич, иstiqomatkunandaи деҳаи Чорбоғи шаҳри Таравшан, воситаи нақлиёти тамғои Део Тикоро бе шаҳодатномаи ронандагӣ идора намудааст. ё ин ки ноболиғ Абдусалом Муллобоев, иstiqomatkunanдаи маҳаллаи 28-уми шаҳри Хуҷанд, аз рӯи ҳавову ҳавас воситаи нақлиёти тамғои Opel Astra-и ба бобояш тааллуқ доштаро бе ҳуҷҷати ронандагӣ идора намудааст. Ба низом даровардани интизоми иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ дар кӯчаву роҳҳо таҳти назорати доимии масъулини бозрасии давлатии автомобилӣ қарор дошта, аз ҳама иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ талаб карда мешавад, ки ба қоидаи тезӣ роҳ надиҳанд. мавзӯи дигар, имрӯзҳо аз ҷониби милитсияи Суғд гузарондани корҳои фаҳмонидадиҳӣ оид ба пешгирии бемории коронавирус ва иштироки шаҳрвандон дар маъракаи эмгузаронӣ идома дорад. гузориши навбатии барнома дар ин хусус омода шудааст. ҳифзи саломатии аҳолӣ аз самтҳои фаъолиятест, ки кормандони мақомоти милитсия ба он таваҷҷӯҳ доранд. пайдоиш ва паҳншавии бемории сироятии COVID-19 масъулияти кормандонро дар ин самт бештар намуда, бо гузарондани ҳар гуна чорабиниҳои маърифативу пешгирикунанда баҳри ҳимояи саломатии шаҳрвандон ҳиссагузорӣ карда истоданд. анҷом додани мулоқотҳои тавсиявӣ бо сокинону меҳмонони маркази маъмурии вилояти Суғд шаҳри Хуҷанд ва тақсими ниқобу варақа, маҳлулҳои безараргардонӣ, чорабинии навбатии масъулини шӯъбачаи огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқ вайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд буд, ки чанде пеш гузаронида шуд. чорабини мазкур бо ҷалби ҷавонону наврасони фаъол, аъзоёни гурӯҳи авангард дар ҳудуди боғҳои фарҳангӣ фароғатӣ, истгоҳ ва ҷойҳои ҷамъиятӣ сурат гирифт. риояи чораҳои бехатарӣ аз қабили дар ҷойҳои серодам, истифодабарии ниқоби муҳофизатии тиббӣ, дурӣ ҷустан аз алоқаи мустақими байни ҳамдигарӣ ба мисли салом бо даст ва оғӯшгирӣ, мунтазам истифодаи маҳлулҳои зидди уфунӣ, ҳангоми сайру гашт ва истифодаи нақлиёти мусофиркаш, риояи масофаи иҷтимоӣ аз мавзӯъҳое буд, ки зимни чорабинӣ гурӯҳҳои корӣ ба шаҳрвандон фаҳмонида ниқоби яккарата ва варақаҳои иттилоотиро тақсим намуданд. ҳамзамон аз сокинон ва меҳмонони шаҳри Хуҷанд даъват ба амал оварда шуд, ки маъракаи эмгузарониро самаранок истифода бурда аз ваксинатсия гузаранд, зеро ваксина баъди ворид гардидан ба бадани инсон барои гирифтор нашудан ба бемории COVID-19 муқобилият нишон дода метавонад. ба иттилои масъулини шӯъбачаи огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқ вайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд дар чорабинии мазкур зиёда аз 300 адад ниқоби яккаратаи тиббӣ ва 250 варақаҳои иттилоотиро ба аҳолӣ тақсим карданд. ба ин эълон таваҷҷӯҳ намоед. санаи 9 август дар ҳудуди кӯчаи ваҳдати ҷамоати ёваи нуҳияи Бобоҷон Ғафуров дар соҳили дарёи Сир ҷасади шахсияташ номаълум, ҷинсаш мард, тақрибан 40-45 сола, бе аломатҳои марги маҷбурӣ дарёфт гардид. нишонаҳои фарқкунандаи ҷасад: қадаш миёнақад, 2 адад дандонҳои болоӣ ва 4 курсии поёнаш металли рангаш зард мебошад. маълумоти мазкур барои муайян намудани шахсияти ҷасад пешниҳод гардидааст. телефон барои тамос 992 11 111 50 51
92 738 92 39. اینجا رسیدیم به انتهای برنامه. روزگاری پرسعادت وقت دسترسی ماست که به قانون ارج میگذاریم و زندگیمان مستقیما از رعایت معیارهای قانون سرچشمه میگیرد. تا برنامه‌های بعدی خیر.